бетанаффус бо Зарнигори Рустам. ассалому алайкум шунавандагони азиз, бори дигар ба ҳамаи шумо фаро расидани рӯзи зебои тобистона муборак бошад. хотир расмо мекунам шумо мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадоро гӯш мекунед ва ин лаҳза пешниҳоди шумо нашри махсуси барномаи бетанаффус ва ҳамроҳи шумо ҳастам ман Зарнигори Рустам. ёдовар мешавем ки барномаи бетанаффус дар доираи лоиҳаи тақвияти иқтидори аъзоёни Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон дар ҳамгироӣ ва устуворгардонии касбияти кори иҷтимоӣ амалӣ мегардад. лоиҳа аз ҷониби Каритас Олмон маблағгузорӣ шуда тавассути ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоӣ дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо аъзояш, яъне дигар ташкилотҳои ҷамъиятӣ татбиқ мегардад. ҳадафи лоиҳаи мазкур ба ташаккули иқтидори аъзои Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон дар касбият дар соҳаи кори иҷтимоӣ, мубодилаи иттилоот, ташаккули салоҳият дар маъмурият, таблиғ ва рушд додани соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва фарогирӣ дар кишвар нигаронида шудааст. азизони дил, ёдовар мешавем ки ин барнома бо иштироки меҳмонони махсус даъватшуда сурат гирифта истодааст ва ман хотиррасон мешавам ки меҳмони имрӯзаи мо Манучеҳр Камолиддинов, директори рушди Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон, Зуҳра Абдураҳмонова, ректори донишкадаи такмили ихтисоси соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, Қувватов Саттор, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии маркази рушди забони имову ишора ва таълими ношунавоёни ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифта истодааст. ман ҳамаи шумоён меҳмонони муҳтарамро ба радиои ҳамсадо пеш ҳастам ва хушомадед мегӯям ва мехостем ки дар бораи кору фаъолияти шумо, умуман дар бораи ҳамин лоиҳа инак суҳбатро оғоз созем. марҳамат устод, сухан ба шумо. ташаккур Зарнигор. тавре ки шумо алка огоҳ кардед, дар чорчӯбаи лоиҳае ки мо ҳозир амалӣ карда истодем, ин рушд додани маҳз касбияти кори иҷтимоӣ аст ва дар чорчӯбаи ин лоиҳа мо як миқдор ташкилотҳои ҷамъиятӣ, муассисаҳои таълимиро ҷамъ овардем. ҳоло 20 ташкилоти ҷамъиятӣ ва муассисаи таълимӣ маҳз дар ҳамин самт бо мо ҳамкорӣ доранд. бубинед ки ҳоло худи кори иҷтимоӣ дар кишвар дар рушд қарор дорад ва кӯмаки ҷомеа дар ҳамин самт хеле шарт ва зарур аст. барои ҳамин маҳз аз ҷониби мо як силсила чорабиниҳо пешбинӣ шудагӣ аст ва мо кӯшиш карда истодем ки ҳарчи бештар кӯмак расонем ба шарикони мо дар касбӣ гардидани маҳз ҳамин соҳа аст. масалан, соли гузашта мо як таҳқиқот гузарондем ва муайян намудем ки он ташкилотҳои ҷамъиятӣ ки шарики мо ҳастанд, то чӣ андоза дар ҳамин самт онҳо малакаи кофӣ доранд. ва пас аз ҳамон таҳқиқот ба як қарор омадем ки бояд мо як миқдор, як силсила чорабиниҳоро анҷом диҳем ки ин ташкилотҳои шарикони мо аз ҷиҳати касбии худ беҳтару хубтар гарданд. маҳз бо ҷалби коршиносони варзидаи ҳамин соҳа мо курсҳои кӯтоҳмуддатро омода намудем ки дар давоми 8 моҳ онҳо цикл ба цикл ин курсҳоро мегузаранд, яъне ҳамон намояндагони ҳамин ташкилотҳо. ва сипас пас аз гузаштани ин курсҳо онҳо дар ба таври практика онҳо он мавзӯъҳое ки омӯхтанд дар практика онҳо татбиқ мекунанд. на мисоли оддӣ, яке аз курсҳост ин
гузарондани таҳлилҳои тадқиқотӣ ё омода кардани ҳисоботи таҳлилӣ аст. дар ҳамин самт онҳо аввал 4 рӯз меомӯзанд ҳамин масъаларо ва сипас барои омода кардани корҳои таҳлилӣ мегузаранд ва ин имконият медиҳад ки малакаи ин иштирокчиёнро мо пурзуру пурқувваттар кунем. барои ҳамон мо ҳоло то як андоза ба як яъне дастовардҳои назаррас расидем. иштирокчиён то ин дам 4 курсро аллакай гузаштанд ва корҳои амалии худро омода карданд ва ба ҳамин шакл мо кӯшиш мекунем ки ҳамон шарикони мо як андоза касбияти худро сайқал диҳанд. хуб 4 курс гуфтед. ин кадом курсҳо агар махфӣ набошад ва гирандагони асосии ин курсҳо кӣ ҳастанд? тавре ки гуфтам, гирандагони ҳамин курсҳои мо ин шарикони мо, ин ташкилотҳои ҷамъияте ки маҳз дар самти кори иҷтимоӣ фаъолият дорад ва баъдан муассисаҳои таълимие ки дар самти кори иҷтимоӣ фаъолият дорад. фарз кардем ки яке аз ҳамон муассисаҳо ин институти такмили кори иҷтимоии ҷумҳуриявӣ аст ки ректорсон бо мо ҳамроҳ ҳастанд ва ё худ ташкилоти ҷамъиятии рушди забони имову ишора ки роҳбарашон ҳамроҳи мо ҳастанд. бо ҳамин гуна ташкилотҳо мо корбарӣ мекунем ва онче ки шумо гуфтед ки 4 курсҳое ки мо овар кардем кадомҳо ҳастанд, бубинед ки ҳангоми ба нақшагирии ҳамон курсҳои мо муайян гардид ки барои ба нақшагирии фаъолияти худ онҳо кам ниёзи кӯмак ҳастанд. барои ҳамон якум курси мо ин таҳияи стратегияи рушди ташкилотҳо мебошад ва пас аз таҳия кардани рушди ташкилоти худ онҳо ба нақшагирии лоиҳаҳо ва таҳияи лоиҳаҳо аст. сипас ки ин курсҳоро гузаштанд ва баъдан ба буҷетсозӣ ё ин ки ба нақшагирии буҷети фаъолияти ташкилотҳои худ ё худ лоиҳаҳо мегузаранд ва ҳангоме ки ҳамин лоиҳаҳоро яъне курсҳоро мегузарам, сипас ба гузарондани таҳлилҳои тадқиқотӣ шурӯъ мекунам ва ин курсҳо инҳо бо якдигар мисли занҷир бастаанд. ба кадом маъно? ҳангоме ки як курсро мегузарам, фарз кардем ки таҳияи лоиҳасозӣ ҳастанд, сипас барои таҳияи буҷетсозӣ мегузаранд ки пас аз дар практика онҳо лоиҳаи худро омода мекунанд ва пас аз дуюм курс ё сеюм курс онҳо омода кардан ё сохтани худи бюджети ҳамин лоиҳаро мегузаранд. ҳангоме ки ин чизҳо омода шуд, чӣ тавр гузарондани таҳлилҳои тадқиқотӣ дар самти кори иҷтимоӣ шурӯъ мекунанд ки инам яке аз рукунҳои асосии рушд додани малакаи мутахассисӣ мебошад. барои ҳамин маҳз бо ҳамин гуна шакли дарсгӯӣ мо кӯшиш мекунем ки малакаю дониши аъзоёни ассотсиатсияро рушд диҳем. ташаккур ва мехостем ки боз як савол барои шумо пешниҳод кунем. рушди малакаҳои тафаккури таҳлилӣ
ва навиштани гузоришҳои таҳлилӣ, татбиқ, усулҳои коркарди маълумотҳои тадқиқотӣ умуман дар амал чӣ гуна сурат мегирад? бубинед, ҳар як ташкилот корҳои мухталифро анҷом медиҳад, вале дастрас кардани ҳамон фаъолиятое ки кардан на ҳамеша ё на ҳар вақт ба аҳолӣ дастрас мешавад. ё худ ё фаъолиятҳои ба анҷом расонда ба таври ҳисобот омада мекунанд ки ва ҳисобот дар миқдори 40 саҳифа бошад, 50 саҳифа бошад, ки на ҳами аҳолӣ онҳоро хонда аз худ кардан метавонад. барои чӣ? Барои ин ки дар он ҷо маълумоти тахассусӣ аст. барои маҳз барои оммафаҳм кардани ҳамин таҳлилҳо ё ҳисоботҳо ё фаъолиятҳое ки ташкилотҳо доир менамоянд, тадқиқотҳои ё ин ки коркарди ҳамин маълумотҳо ва ба таври таҳлилӣ омода кардани ин тадқиқотҳо шурӯъ мекунанд. яъне дар чанд вариант омода кардани худи ҳамон таҳлилҳо. фарз кардем ки барои аҳолӣ танҳо дар миқдори 2-3 саҳифа омода кардани худи ҳисоботи худ ё худ омода кардан мухтасар намудан, яъне мухтасар ва мағзи ҳамон тадқиқот ё таҳлилро ба рӯи коғаз овардан аст, ё худ барои чоп дар сомонаҳои иҷтимоӣ. дар ин ҷо яъне дигар шакли омода намудани маводҳо зарур аст. мо маҳз ҳамин малакаҳоро ба онҳо медиҳем ки онҳо огоҳӣ дошта бошанд, то ки мардуми мо ҳангоме ки ниёзи омӯхтан ё дидани ё хондани ин ё он маводро дошта бошанд, ба таври сода осон дастрас кардан ва мухтасар албатта. хуб, инак давом медиҳем азизони дил ва нафароне ки агар савол дошта бошед оид ба имрӯза нашри махсуси барномаи бетанаффус ки дар доираи лоиҳаи тақвияти иқтидори аъзоёни Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон дар ҳамгирӣ ва устуворгардонии касбияти кори иҷтимоӣ, пас метавонед занг занед мустақиман ба рақамҳои студия 38 30 944 ва албатта бо шумо дар тамос ҳастанд ва саволҳои шумо ҷавоб хоҳанд дод меҳмонҳои муҳтарами мо ки имрӯз дар эфири мустақими мо иштироки бевосита доранд. хуб, фикр мекунам як нуқтаи дигар аст ки дар доираи ин лоиҳа амалӣ мешавад. SMM чист ва маркетинги шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна кор мекунад? ба ин савол кадоме аз шумо ҷавоб медиҳанд? ман ба таври кӯтоҳ ҷавоб медиҳам. ҳангоме ки гуфтем ки ҳамон таҳлили ҳамон шабакаи худро гузарондем, яъне аъзоии худро, маълум шуд ки ҳамон ташкилотҳое ки аъзои мо ҳастанд корбарӣ бо радио, телевизион ё истифода бурдани шабакаҳои иҷтимоӣ хеле танқисим мекашанд. маҳз ба ҳамин хотир барои онҳо як омӯзиши махсус омода кардем ки барои ҳар яки онҳо маҳз ҳамин технологияи истифодаи SMM ё паҳн кардани маълумот дар бораи фаъолияти худ омӯзондем ва дар он ҷо аксари ҳамон иштирокчӣ ё ҳамон ташкилотҳое ки намояндагии худро пешниҳод карданд, ҳатто онҳо ягон шабакаи иҷтимоӣ ҳам истифода намебурданд, ҳарчанде ки хеле корҳои зиёдро амалӣ мекарданд, фаъолиятҳои зиёд доштанд ва аҳолӣ аз ин чиз хабар ҳам надошт. маҳз ҳамин технологияе ки мо ба онҳо омӯзондем, ҳозир ба хубӣ пай бурда метавонем ки маълумот
доир ба фаъолияти ин ё он ташкилотҳои ҷамъиятӣ ё муассисаҳои таълимӣ бештару зиёдтар шуда истодааст, ки барои аҳолӣ ин хеле зарур аст. фарз кардем, ки барои гирифтани ягон кӯмак дар соҳаи кори иҷтимоӣ ва ба зудӣ пайдо кардан метавонанд, ки кадом ташкилот кадом намуди кӯмакҳоро ба онҳо дастрас кардан метавонанд. хуб, идоракунии молия ва низоми андоз барои ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ин саволи навбати мо аст ва ман мехоҳам ба ин савол нафаре аз шумо ҷавоб гуфта бошанд. ман бори дигар азизони дил ёдовар мешавам меҳмонҳое ки имрӯз дар эфири мустақими мо қарор доранд: Манучер Камолиддинов, директори рушди Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон; Зуҳра Абдураҳмонова, ректори донишкадаи такмилии ихтисоси соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ; Қувватов Саттур, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии Маркази рушди забони имову ишора ва таълими ношунавоёни ҷумҳурии Тоҷикистон. бори дигар шуморо ба радио хушомадед мегӯям ва ҳамин саволи мо аст, ки мехоҳем ба он низ ҷавоб гирифта бошем. умуман идоракунии молия ва низоми андоз барои ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна аст? инҷо бо як чиз аст. ҳангоме ки мо бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ суҳбат кардему дидем, ки онҳо ҳамон нақшабандӣ ё ба нақша гирифтани хароҷоту даромади худро медонанд, лекин аз сиёсати андозбандии Тоҷикистон на ҳама вақт огоҳӣ доранд. яъне ин як самти аст, ки ин беҳад беканор аст ва барои маҳз барои омӯзондани ин ташкилотҳои шарикони мо ҳамин самтро ба нақша гирифтем ва ҳоло бубинед, ки ҳангоми ба нақшагирӣ ё ин ки ҳисоботспорӣ ба мақомотҳои андоз ё ин ки ба ҳамон ташкилоте, ки аз онҳо бурс мегиранд, беҳад ба мушкилотҳо дучор мешаванд ташкилотҳои ҷамъиятии мо. барои ҳамон мо як силсила чорабиниҳо барои онҳо гузарондем, ки сатҳи дониш ё доништани сиёсати андозбандии кишвари мо дар маҳз барои ташкилотҳои ҷамъиятӣ баланд бардоштем. инҷо худи ҳамон яке аз намояндаҳои ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳастанд ва ин кас ҳам фикри худашонро метавонанд баён кунанд. марҳамат. ташаккури зиёд. ман гуфтам, чӣ шинос кардед, директори Маркази забони ишора ва таълими ношунаи Тоҷикистон. ман камтар саволи якам ҷо илова мекунам, чунки мо зиёда аз 24 сол ки фаъолият мекунем, кор мекунем ва тамоми масалан андозбандию тамоми он имтиёзое ки аз тарафи ҳукумат дар яъне ба хиди вай андоз вобаста аст, ин ки аз тарафи ассотсиатсия ки мо дар семинарҳо иштирок кардем, яъне тарзи пардохту тарзи масалан андозбандӣ яъне пурра омӯзонда шуд. ба ҳар ҳол мо ҳамчун ташкилоти ҷамъиятӣ тамоми он қонуну тамоми қоидаҳое ки масалан оиди андозбандӣ мо риоя мекунем ва дар асоси ҳамун бандҳое ки оиди андоз пешниҳод шудааст, мо ҳар моҳа ҳисоботҳои худро месупорем ва ман фикр мекунам, ки ба ташкилотҳои ҷамъиятӣ як масалан имтиёзое ҳам ҳаст, ки яъне аз бисёр масалан андозҳо ташкилотҳои ҷамъиятӣ озод ҳастанд. хуб, ташаккур. ва сафарбар намудани захираҳои ҷомеа барои ҳалли лоиҳаи иҷтимоӣ, умуман чӣ гуна захираҳо сафарбар мешаванд барои ҳал намудани баъзе мушкилои иҷтимоӣ аз ҷониби лоиҳа? Не, дуруст аст. ман ки имрӯз ҳамчун роҳбари Маркази рушди забони ишора ҳастам, хуб, яке аз мушкилоти бисёр сахт дар ҷомеа ин хиди ҳамин забони ишора аст. масалан бинед, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 30,000 мардуми мушкилоти шунавоӣ дошта зиндагӣ мекунад ва яке аз масъалаи бисёр муҳим ин масъалаи муоширати забони ишора аст ва Маркази забони ишора ва таълими кӯдакҳои ношунавои Тоҷикистон дар рушди ин забон, масалан ки як масъалаи хеле муҳим аст, яъне кӯшишҳои зиёд ба харҷ додан ва яке аз масъалаи асосие ки мо дар ташкилот пеш бурдем
як чиза фикр кунед ки вақте ки ма ба мактаби интернат соли 90 кор омадам, аслан умуман дар бораи забони ишора ва дар бораи таълими кӯдакҳои ношунаво, дар бораи ҳамин масъалаҳо китобҳои дарсӣ умуман як гӯшаи фаромӯшӣ буд. Масалан, таълим ҳама пурра ба забони русӣ сурат мегирифт ва баъдан вақте ки ман ҳамчун омӯзгор кор кардам ва дарк кардам ки яке аз проблемаи сахти иҷтимоие ки дар соҳаи ношунаво ин муоширати забон аст. Яъне бинед, агар ба таърих назар кунем, агар масалан тамоми ҳамин сохторҳо ҷамъиятҳое ки бо кӯдакони ношунаво кор мекунанд, аслан шахсҳое ҳастанд ки падару модарашон ношунаво ҳаст, шахсҳое ҳастанд ки фарзандошон ношунаво аст ва ба ҳамин масъала таваҷҷӯҳ. Яке ман ки масалан як шахсе ки ягон нафари ман ношунаво нест, ягон падарам ношунаво нест, модарам ношунаво, ягон нафар дар оилаи ман ношунаво нест, лекин бо амри тақдир масалан мо ҳамин самтро пеш гирифтем. ва бинед як масъалае ки имрӯз дар Тоҷикистон бори аввал дар Тоҷикистон аст, и дар дигар давлатҳо гузаронда нашудааст. яъне мо имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро исбот мекунем ки забони ишора чӣ қадаре ки аз давраи кӯдакӣ омӯзиш диҳем, ҳамон қадар аҳамияти калон дорад. Масалан чӣ хел имрӯз дар 8 ноҳияи ҷумҳурӣ мо 10 нафар репетиторҳое ки аз мактаби махсуси ношунаво хатм карданд, мо онҳоро аз курсҳои махсус гузарондем ва дар 8 минтақаи ҷумҳурӣ мо омӯзиши забони ишораро дар оила ба роҳ мондем. Мақсад чӣ аст? Мақсад он аст ки мо бояд модароро омӯзем. Яъне пеш аз ҳама модар вақте ки забони ишораи фарзандша медонад, ман фикр мекунам дар оила мушкилот намешавад. Хай падаро корба ҳастанду падаро бисёртар аз ҷо камтар дуртар ҳастанд, лекин бисёртар ба модаро такя мекунем, чунки модар аз ҳама муҳим аст, барое ки вақте ки мо бори аввал шурӯъ кардем, моро аввал модаро қабул накарданд, барои он намедонистанд ин забон чи аст. вақте ки мо кӯдаки ӯро дидем дар кадом ҳолат қарор дошт, масалан бисёр асабонӣ буд, бисёр инҷиқӣ мекард, яъне бисёр худашро ба ҳар тараф мезад, сабаб чӣ буд? Сабаб нарасидани муҳити забонӣ буд. яъне кӯдак мехост ки андешаву фикрша баён карда тавонад, аммо ӯ баён карда наметавонист. вақте ки ӯ ба модар муроҷиат мекард, модар ҳайрон буд, намедонид чӣ кор кунад ва кӯдак намедонид чӣ кор кунад. вақте ки мо омӯзишро ба роҳ мондем, аллакай баъди 2 моҳ 3 моҳ пас мо натиҷа ба даст овардем ки аллакай кӯдак инҷиқию масалан он мушкилотҳои сахти муоширӣ аз байн рафт. мо аллакай дар оила мушоҳида барқарор кардем ва мо то имрӯз зиёда аз 215 нафар кӯдакҳоро омӯзондем ва аз ин 115 нафараша ба мактаби интернатҳо ба таълим фаро гирифтем. яъне омӯзгороне ки дар мактаби интернат кор мекунанд, онҳо дар ақиданд ки кӯдакҳое ки дар оила аз омӯзиш гузаштанд, ягон хел мушкилот дар таълим нест. онҳо бисёр фаъол ҳастанд ва дар аз худ кардани барнома хеле нақши калон доранд ва хеле хуб. барои ҳамин имрӯз ин як тадқиқот, як таҷрибаи муҳим аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки ин ягон дигар давлат нагузарондааст ва фақат мо имрӯз метавонем ки ба дигар давлатҳо ин иқдоми худро пешниҳод кунем. ва дигар ин ки масалан имрӯз як муноқишаҳое ҳаст ки баъзан мутахассисо дар он ақидаанд ки гӯё забони ишора барои кӯдак зарурият надорад ва мо бояд кӯдака гап ётием, сахан ётием, лекин як чиза фаромӯш мекунанд ки нутқ бо шунавоӣ алоқаманд аст. вақте ки мо нутқа гум кардем, шунавоиро гум мекунем ва барои ҳамин яке аз роҳҳои яъне таълиму яке аз роҳҳои беҳтар кардани ҳаёти ин кӯдакон ин худями муоширати забони ишора аст. ва нутқи даҳонӣ масалан ин кӯдакҳо ба чанд категория ҷудо мешаванд. масалан кӯдаке аст ки 95% мушкилоти шунавоӣ дорад, ӯ барои ӯ забони ишора муҳим аст. кӯдаке аст ки 45% мушкилоти шунавоӣ дорад, барои ӯ масалан дигар методи таълимӣ мавҷуд аст. ба ҳамин хотир ва бинед ки имрӯз ба хотири оне ки ҳамин мушкилоти ношуна дар ҷомеа бартараф шавад, мо ҳатто дар 3 минтақаи ҷумҳурӣ, дар шаҳри Панҷакент, шаҳри Кӯлоб ва шаҳри Хоруз, мо ҳатто кормандони ҳифзи иҷтимоӣ, кормандони ҳифзи ҳуқуқ, прокуратура, суд, ҳамонҳоро забони ишораи аввалия омӯхтем ки бинобар сабаби набудани мутахассисо дар ҷумҳурӣ, ақаллан вақте ки як ношунаво муроҷиат мекунад, аммо дар ваи аввал бояд ақаллан бо ӯ муошират карда. масалан дар суд он чизое ки ба суд вобаста аст, мо ҳамон чизро омӯхтем. масалан дар ваи ҳизби иҷтимоӣ, дар ҳизби ваи ҳуқуқ мо ҳам калимаҳои даркоиро омӯхтем. масалан вақте ки духтур меравад, ҳамон чизе ки ба духтур вобаста аст, мо ҳамонро омӯхтем ба хотири оне ки камтар мушкилотшона осон кунем ва камтар яъне онҳо тавонанд, чунки онҳо як шаҳрвандони ҷомеаи мо ҳастанд ва мо онҳо ҷудо карда наметавонем. ва ҳар яки мо
باید زبان آنها رو درک کرد، ما باید زبان آنها رو دونیم و این چونین امروز باز ببینید ما در تلویزیون سفینه ما ترجمه زبان اشاره رو براه موندیم، در بهارستان براه موندیم. یعنی هر روز ساعت 8 برنامه نوید با زبان اشاره ترجمه کرده میشد که همه مردم از تمامی و برخوردار شدند. چون که من در فکر میکنم که به زبان اشاره آموزاندن مردم ناشنا غیر امکان است و ما این مسئله رو شدیم. و دیگر اینکه من کتابی در نزد من است، کتاب اشاره ایمو اشاره است، این بنده تهیه کرده است با همراه استاد رحمانوف. این باری اول در تاریخ تاجیکستان اولین کتابی است که این از چوب بر اومد، چون که یگان کتاب نبود. مثلا کودکان یا مشکلات شنوایی داشتن نمیتونه چیکار کنن، همین کتاب ما تهیه کردیم از طرف وزارت مالی و این تاجیکستان طریق رایگان چاپ شد و با تمامی پدر و مادر و با مکتب اینترنت با طریق رایگان تقدیم کرده شد و همین کتاب مشکلات هزارها کودکان ناشنا و پدر و مادر آسان کرد. گرچه که از طرف بعضی مثلا شخصان که بعضن کمبودی و بعضن وایو بوده است یک چیز فکر کنن که کتاب باری اول تهیه شد. وقتی که باری اول تهیه میکنی کمبودی پیدا میشه، لیکن ما کمبودی خودمون میدونیم و خوشبختانه امروز ما الکی سیم کتاب سر کردیم که همون کمبودی هایی که بودن ما الکی در سیم کتاب کمبودی برطرف میکنیم و کتاب در شکل دیگر با طریق آسان‌تر و باوری کامل دارم تا آخر سال ما این کتاب پورا آماده میکنیم و با چاپ تهیه میکنیم. در اینجا با یک سوال به میان میاد وقتی شما گفتید که ما در همین منطقه معین با کارمندان ساحه‌های مهمی جمعیتی همون جهت‌های ضروری رو آموزانیدیم تا که مراجعت کنندگان مشکلی نکشند. سوال چنین است که مثلا در اونجا اهالی که شاید با همین لایحه کار نکردند، یعنی که گیرنده دانشی مکملی ساحه ایمو و اشاره نیستند، همون گونه آدمایی که مثلا شنوایی مشکلاتی یا گفتگویی دارند آنها نگرفته همین درس رو از این ایمو و اشاره ها ابرازی بیان فکر خود طریق ایمو و اشاره ها چگونه آگاهی دارند یا که خود از خود میدونند؟ درست است، چون که اصلا ما تکیه میکنیم با شهرهای کلانترین جمهوری پنجکند، استرافشان، شهر خورق، شهر کلوب. مثلا این منطقه‌ای هست که تعداد ناشنوایان زیاد است، مثلا معلوم است خودش به می خاطر. مثلا منطقه‌های دوردستی که مثلا یک دهه به یک نفر دو نفر، دیگر دهه به یک نفر، همین بعد ما در یکی از صفحه فیسبوکی خود سال گذشته ما زیاده از 16 درس ویدیویی آماده کردیم و با واسطه فیسبوک پارتوفتیم که مردم دوردست مثلا از همین بینند از همین چیز آموزد. این یک مسئله دیگر، مثلا پدر و مادر بسیارتر نمیخواهند که کودکان با مکتب‌های مخصوص برن. یعنی سبب چی است؟ اینجا یک مشکلات بین تیب است و بین خودمون پدر و مادر. مثلا وقتی که کودک با دکتر مراجعت میکند، دکتر مثلا میگوید که میدونید چی ممکنه که فرزند شما بعد 4-5 سال پس وای میشد، سالم برقرار میشد و مثلا گاو زده میتواند. پدر مادر با امید هستند که همین مسئله رخ میده، که این مسئله نمیشه، چون که 3-4 سال میگذرد الکی دیر میشود، رشد دادن لازم. الکی وقتی که کودک الکی 10 ساله شد آموزاندن زبان ایشون برای خیلی مشکل میشه. مثلا ما تحقیقات کردیم، کودک 2 ساله را گرفتیم، کودک 4 ساله. کودک 2 ساله همون 50 کلمه اشاره که ما تیار کردیم، کودک 2 ساله الکی در مدت 2 هفته همون 50 کلمه را اسخید کرد. نه که کودک 4 ساله بود و الکی در یک ماه اسخید کرد. برای که چقدر که سن سال بالا رفتن گیرد همون قدر قبول زبان اشاره مشکل تر. و همین خاطر به همه پدر و مادرای در ناحیه دوردست از اون جمله وقتی که ما شهر اصفهان رفتیم یا اینکه ناحیه رشت، باور کنید شهر اصفهان بسیار پرابلمی، مثلا ناحیه‌های نزدیک سرحدی وجود ملت‌های گوناگون، ازبک هم است، قرقیز است، تاجیک هم است و ببینید که مثلا کودک قرقیز یا کودک ازبک او مثلا زبان اشاره شو زبانی وای با کمتر فرقیت میکند. انا برای این اینها کمتر از مکتب دورتر هستند و همین خاطر پدر مادر نمیخوان که وای با مکتب برن. میگم دلمو میسوزد، لیکن در اینجا دلسوزی یگان وای ندارد، نه که آینده کودک، آینده تقدیر کودک فکر کردن دکور که وای با مکتب دادن دک، چون که کودک وقتی به مکتب مخصوص می رود دانش بلند میگیرد، برای که در دنیای خودش وارد میشد. وقتی که به مکتب همگانی می رود او دانشی که در مکتب مخصوص میگیره گرفتن نمیتواند. مثلا مثال میارم، یک کارمند ما
کار میکنه در مکتب ما ناشنوا است، لیکن در مکتب همگانی خوانده است. لیکن ناشنوایی که مکتب ما رو تمام که اومده کار است، به هر حال او وایش بالاتر، چون دنیای خودشون است وای خودشون. به همین خاطر ما با پدر مادر رو مراجعت میکنیم که ما در صفحه فیسبوکی ما علاقه با اثر اینا درسای نو آماده میکنیم تا آنکه پدر و مادر یا همون کودک‌ها توانند که از نمی زبان شرف بهره برشن. ташаккури зиёд азизони дилӣ дома дорад барномаи мо бетанаффус нашри махсуси он аст. ёдовар мешавем ки он дар доираи лоиҳаи тақвияти иқтидори аъзоёни ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии тоҷикистон дар ҳамгироӣ ва устуворгардонии касбияти кори иҷтимоӣ амалӣ мегардад. хуб, хотиррасон мешавем шумо метавонед пайвашед ба рақамҳои 38 00 944 ва мо бошем суҳбатро идома медиҳем. ва меҳмоне ки ҳоло дар ҳузури мо дар меҳмонии мо қарор доранд, ёдовар мешавам Зуҳра Абдураҳмонова, ректори донишкадаи такмили ихтисоси соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ. хушомадед бори дигар. рӯз бахайр. ташаккури зиёд ба радиои ҳамсадо, шахсан ба шумо Зарнигор. Зинда бошед. Ташаккури зиёд ба ассотсиатсияи мактаби кори иҷтимоӣ. имрӯз бо як фахру ифтихор мо гуфта метавонем ки бо дастгирии беҳамтои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат ҷаноби олӣ ва алалхусус вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 128 аз 28 апрели соли 2023 донишкадаи такмили ихтисоси кормандони низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таъсис ёфтааст. ва ин дар ҳақиқат як хурсандовар аст ки ман гуфта метавонам ки дар худи Осиёи миёна чунин донишкада якум донишкадае ҳаст ки таъсис ёфтааст. дар тамоми Осиёи миёна боз такрор мекунам. ва бо камоли эҳтиром гуфтанӣ ҳастам ки дар самти рушд додани донишу малакаҳои кормандони ҳифзи иҷтимоӣ дар ҳамкорӣ бо мактаби ҳифзи иҷтимоӣ бо мактаби иҷтимоии ҷумҳуриямон, ассотсиатсияи мактаби ҷумҳурӣ мо бисёр ҳамкориҳои зич дорем ва боз бо Каритас Олмон мо беҳад миннатдории худамонро баён мекунем. боз самти асосии донишкадаи мо ин гузаронидани такмили ихтисоси кормандони низоми ҳифзи иҷтимоӣ, бозомӯзӣ ва ихтисосгирии аввалияи кормандон, тамоми кормандони низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ки дар ҷумҳурии мо фаъолият мекунанд. дар донишкадаи мо 3 кафедра, 2 шуъба фаъолияти худашро бурда истодааст. кафедраи кори иҷтимоӣ, кафедраи баъди дипломии кормандони низоми ҳифзи иҷтимоӣ ва кафедраи экспертизаи тиббии иҷтимоӣ. дар кафедраи кори иҷтимоӣ дар асос кормандони иҷтимоии муассисаҳои низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз курсҳои такмили ихтисос мегузаранд. дар кафедраи баъди дипломии кормандони низоми ҳифзи иҷтимоӣ дар асос ин роҳбарият муассисаҳои низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ курсҳои такмили ихтисос мегузаранд. ва дар сеюм кафедраи экспертизаи тиббии иҷтимоии мо асос роҳбарон ва мутахассисони хадамоти давлатии экспертизаи тиббии иҷтимоӣ аз курсҳои такмили ихтисос мегузаранд. хуб, умуман дар анамин соҳаи баланд бардоштани такмил додани ихтисоси кормандони соҳаҳои мухталифи ҷамъиятӣ ки барои манфиати ҷомеа имрӯз дар Тоҷикистон фаъолият мебаранд, барои осон намудани мушкилоти иҷтимоии аҳолӣ фаъолият мебаранд, имрӯз дастовардҳои донишкадаи такмили ихтисос чӣ гуна аст? ба чӣ гуна натиҷаҳо
ноил шудааст ва онро шумо мушоҳида мекунед ки дар натиҷаи гирифтани анамин дониши такмили ихтисос онҳо ба як зинаҳои муайян расиданд. ташаккури зиёд. Бисёр саволи хуб аст. ман боз гуфтанӣ ҳастам ки мо донишкадаи навбунёд ҳастем. Чӣ хеле ки ман гуфтам 1 солу 3 моҳ мешавад ки мо таъсисдодагӣ ҳастем ва ба ин нигоҳ накарда гуфтан мехоҳам ки дар муддати 1 солу 3 моҳ натиҷаҳои зиёде барасидем. Сабаб он аст ки имрӯз кормандони низоми ҳифзи иҷтимоӣ ташнаи як дониш ҳастанд. бале ва он мутахассисоне ки дар муассисаҳои ҳифзи иҷтимоӣ фаъолият мекунанд, имрӯз баъд аз оне ки мо курсҳои зиёд гузарондагӣ ҳастем, имрӯз ман фахрида гуфта метавонам ки дар соли 2023 мо аз 407 кормандони низоми ҳифзи иҷтимоӣ зиёд курсҳои такмили ихтисос гузарондем, ки дар қиёс агар ки дар соли 2020-21 агар ки қиёс кунем, қариб ки 3 маротиба зиёд аст баъд аз оне ки донишкадаи такмили ихтисос таъсис ёфтааст. ва он шаҳру ноҳияҳои дурдасте ки дар ҷумҳурии мо аст, мо ҳатто дар ҳамон ҷо муассисаҳоро дар канор гирифтем ки солҳои пеш ин камтар мушкиловар буд. боз натиҷаҳои мо он аст ки дар муддати 6 моҳ мо курсҳои дистатсионӣ онлайн курсҳо ташкил кардем ки мисол кормандони низоми ҳифзи иҷтимоӣ ки дар худи Лахш ҳастанд, дар худи Мурғоб ҳастанд, минтақаҳои дурдаст ва ҳастанд, имрӯз имкониятҳо доранд ки бо тариқи онлайн курсҳои такмили ихтисоси моро гузаранд. ин барои донишкада дар муддати ин хел кӯтоҳтарин як натиҷаи баланд аст. боз чӣ гуфта метавонем? имрӯз дар соҳа бисёр мутахассисоне ки тахассуси кори иҷтимоӣ бо агар ки мушаххас оддӣ карда гӯем дипломи корманди иҷтимоиро бисёр мутахассисон надоранд ва имрӯз донишкада ба уҳдаи худ ба вазифаи худ гирифтааст ки ихтисосгирии аввалияи ҳамин мутахассисони ҳифзи иҷтимоиро дар мутахассисони соҳавие ки имрӯз аз рӯи ихтисос фаъолият намекунанд, имрӯз дар гӯем ки дар соҳа бисёр кормандон бо ихтисосҳои омӯзгор, филолог, таърихчию дигар фаъолият карда истодаанд. мо дар нақшаи худ онро дорем ки дар оянда ҳамин мутахассисоне ки таҷрибаи кори зиёд доранд, дар мисол таҷрибаи кори дар тӯли солҳо, аммо ихтисосашон туғрӣ намегирад, ҳамонҳоро аз ихтисосгирии аввалия гузаронида соҳиби дипломи корманди иҷтимоӣ созем. беҳтарин аст ва фикр мекунам ки як масъалаи муҳим ана ҳамин дарсҳои такмили ихтисос умуман пас аз хатми анамин донишкада соҳиб шудан ба диплом, ин пешниҳод мешавад аз ҷониби донишкада ба кормандони соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ё ки дар натиҷаи муроҷиати онҳо ба донишкада ба амал меояд? ва боз чизи дигар, ҳамин дарсҳо, ҳамин баландгардонии такмили ихтисос ройгон аст ё ки пардохтшаванда? раҳмат, бисёр саволи хуб аст. мо дар фаъолияти донишкада мутахассисоне ки аз такмили ихтисос ва бозомӯзӣ ва ихтисосгирии аввалия мехоҳанд ки гузаранд, тамоми курсҳои такмили ихтисосу бозомӯзӣ имрӯз ройгон аст. беҳтарин. мо медонем ки худаш соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ як ба дастгирӣ ниёз дорад ва кормандони ҳифзи иҷтимоӣ ягон манбаи дигар ки мисол даромади дигар надоранд, танҳо дар мисол маоши давлати иштагӣ ҳастанд. бо ҳамин сабаб мо дастгирӣ аз ҷониби донишкада дастгириҳои зиёд мекунем кормандони ҳифзи иҷтимоиро.
ва якум саволатон бахшиш Зарнигор. пешниҳод яъне ки барои такмили ихтисос аз ҷониби донишкада аст ва ё ки муроҷиати махсус ба соҳаҳои ҳифзи иҷтимоӣ кормандон мешавад ё ки худи онҳо ба донишкада муроҷиат мекунанд барои гирифтани такмил додани ихтисоси худ? мо дар охири сол нақшаи корӣ анҷом медиҳем ки дар он ба нақшаи корӣ дар асоси дархостҳои роҳбарони муассисаҳои низоми ҳифзи иҷтимоӣ такя мекунем ва боз мо такя бар барномаи маҷмӯи тайёр кардани кадрҳои низоми ҳифзи иҷтимоӣ ки зиёд марҳилаҳои вазифаҳое ки бар дӯши донишкада гузошта шудааст ҳаминро истифода бурда такя бар ҳамин барнома карда боз такрор мешавад ки дар асоси дархостҳои роҳбарони муассисаҳои низоми ҳифзи иҷтимоӣ такя карда фаъолиятамонро мебарем. Ташаккури зиёд, бисёр ҷавоби амиқ ва дақиқ ва ман азизони дилвори дигар ёдовар мешавам ки имрӯз дар меҳмонии мо қарор доранд Манучеҳр Камолиддинов, директори рушди Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон, Зуҳра Абдурахмонова, ректори донишкадаи такмили ихтисоси соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, Қувватов Саттор, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии Маркази рушди забони имову ишора ва таълими ношунавоёни Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳамчунин ёдовар мешавем азизони дил, барнома нашри махсуси барномаи бетанаффус дар доираи лоиҳаи тақвияти иқтидори аъзоёни Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон дар ҳамгирӯӣ ва устуворгардонии касбияти кори иҷтимоӣ амалӣ гардида истодааст. Ман бори дигар ҳамаи шуморо ба студияи радиои Ҳамсадо хушомадед мегӯям ва дар касбу кори бисёр ҳам пурмашаққат, пурзаҳмати шумо ки баҳри баланд бардоштани мушкилоти бартараф намудани мушкилоти соҳаҳои иҷтимоӣ дар кишвар имрӯз шабу рӯз талош доред, меҳнат мекунед. Ба шумо пеш аз ҳама саломатӣ, саодати зиндагӣ, муваффақият, бурдбориҳо, дастовардҳои нав таманно мекунам ва метавонед ба шунавандагон ва умуман ба аҳли Тоҷикистон ки моро тариқи мавҷи 94.4 FM гӯш мекунанд таманниёти худро гуфта бошед. Марҳамат. ташаккури зиёд ва ман хело миннатдорем ки имрӯз бисёр як масалан ба арзи сипос ба шумо ки моро даъват кардед ки як бисёр масъалаи муҳим, як масъалаи хеле вай буд ва ман имрӯз ба тамоми он падару модару ба тамоми касоне ки фарзандои ношунаво доранд муроҷиат мекунам ки Маркази рушди забони ишора ва таълими ношунавои Тоҷикистон аслан барои дастгирии фарзандони шумо таъсис дода шудааст ва агар ягон мушкилотҳо бошад, агар ягон масъалаҳои вай бошад, метавонанд ки ба Маркази рушди забони ишора муроҷиат кунанд ва хушбахтона ки имрӯз масалан дар мактаби интернатҳо аз тарафи давлат ва ҳукумат шароитҳои хуби муҳайё шудааст. Аз он ҷумла вақте ки роҳбари давлат пешвои маздам миллат 3 маротиба ба мактаби интернати кӯдакҳои ношунаво ташриф овард, зиёда аз 14 номгӯи китобо ва худи хусусиятхоси ҳамин кӯдакон чоп шуд ва ин пешкаши кӯдакон гардид. Ҳамин хотир мо омода ҳастем ки барои кӯдакони ношунавои Ҷумҳурии Тоҷикистон яъне чӣ ки аз дасти мо биёяд омода кунем ва дар охир бо як 4 мисра шеърӣ ҷамъбаст мекунам. Мегӯям ки байни забону гӯшам ангуш тарҷумон аст. ин тарҷумон бароям ҳам гӯшу ҳам забон аст. Сад рози нокушода зери забони нохун дар нутқи нохуни ман сад достони аст. Ташаккури зиёд устоди азиз. Ман дар ҳамин ҷо гуфтаниам ки нашри ин барнома пешниҳод мешавад дар саҳифаи ютуби радиои Ҳамсадо ва вақте ки дар анами барнома меҳмонон мегӯянд ки метавонед муроҷиат созед, ман мехоҳам инро дақиқ созанд. Муроҷиат созанд ба маркази шумо суроға ва рақамҳои иртиботӣ. Албатта суроғаи мо дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Раҳмони Абиф, яъне 262, ин дар маҳаллаи политехнику метавонанд муроҷиат ва дар саҳифаи фейсбуки ман Саттор Қувватов нависанд, ягон мушкилот метавонанд ки ворид шаванд маълумот гиранд. Саломат бошед, зинда бошед. Ва инак таманниёти шумо муаллими азиз, хушомадед бори дигар. обод бошед Зарнигорҷон. Ман як паёме дорам ба ҷавонони ҷумҳурии азизи мо ки касби корманди ҳифзи иҷтимоиро албатта ки интихоб кунанд
барои он ки ин касб бисёр ояндаи дурахшон дорад. имрӯз мо бояд кӯшишҳои зиёд кунем. мана ҳамин хел мисол барномаҳои ки барномаҳои иҷтимоиро зиёд кунем ки ҷавонон ба касби кормандони ҳифзи иҷтимоӣ бо як шавқ биёянду ва ҳамин касбро интихоб кунанд. ташаккури зиёд, ташаккур. пешниҳоди беҳтарин аст то ки дар оянда камбудиҳои иҷтимоӣ бартараф шаванд. бори дигар хуш омадед. ва инак сухани таманниётӣ ба устод манучеҳр, бале, манучеҳр Камолиддинов. ташаккур Зарнигор. дар ҳақиқат ин соҳа як соҳае аст ки хеле васеъ аст ва рушд додани ҳамин соҳа ин вазифаи ҳар як шаҳрванди мо аст, махсусан ташкилотҳое ки дар ҳамин соҳа фаъолият доранд. сайқал додани маҳорат, малакаи кормандони соҳаи кори иҷтимоӣ хеле шарт ва зарур аст. барои чӣ? барои ин ки ҳамеша бояд ин сайқал дода истанд. барои ин ки ин намуди ин коргарон ҳамеша бо аҳолӣ корбарӣ мекунанд ва беш мушкилое ки садди рӯи аҳолӣ мешаванд, чӣ ҷавон бошанд, чӣ калонсол бошанд, чӣ зан бошанд, маҳз кормандони кори иҷтимоӣ ҳозир ҳастанд ки кӯмак расонанд ба аҳолӣ то ин ки ин ё он мушкило садди роҳ шавад. барои ҳамон онче ки ҳозир ректори муҳтарам гуфтанд, ҷавонони мо бояд ба ин намуди касбият як эътибор диҳанд. ин касби нав аст дар Тоҷикистон, вале дар ҳақиқат як касби аст ки хеле шартӣ ва зарурӣ дар ҷомеаи мо аст. ва мо боварӣ дорем ки дар оянда маҳз ҳамин касб яке аз касбҳои пешбарандаи ҷомеаи мо мешавад. ташаккури зиёд ба шумо низ. азизони дил, ёдовар мешавем ки имрӯз дар нашри махсуси барномаи бетанаффус дар доираи лоиҳаи тақвияти иқтидори аъзоёни Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон дар ҳамгироӣ ва устуворгардонии касбияти кори иҷтимоӣ қарор доштанд Манучеҳр Камолиддинов, директори рушди Ассотсиатсияи миллии мактабҳои кори иҷтимоии Тоҷикистон, Зуҳра Абдурахмонова, ректори донишкадаи такмилии ихтисоси соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, Қувватов Саттор, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии маркази рушди забони имову ишора ва таълими ношунавоёни ҷумҳурии Тоҷикистон. бори дигар меҳмонони азиз хуш омадед. азизони дил, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. барои шумо саодати зиндагӣ, хушии рӯзгорро таманно дорем. ҳамеша дар мавҷи 94.4 FM радиои ҳамсадо бимонед. хайр азизони дил, ҳамеша бо мо дар амони худо бошед. бетанаффус бо Зарнигори Рустам.